Дар баданам дард бозӣ мекунад, гуфта боз навиштанд, дар намоз бисёр хомёза мекашӣ, чӣ сабаб бошад, домло? Ва ин дард қариб, ман намедонам, шояд агар гӯем, ки аз 50% зиёд мардум ҳам ба ҳамин дард гирифтор ҳастанд. Чӣ ҳаст ин сабабаш ва чӣ гуна метавонанд, ки аз ин дур бошанд? Ин дарди маънавӣ, рӯҳӣ ҳаст, яъне ин дарди табибӣ нест. Ва ба муносибати ҳамин суол, як вақте ба назди ман як муаллиме омад, гуфт ки, занг зад аввал, ки ман мехоҳам, ки шумо маро руқия хонед, гуфт. Он суҳбате ки дар бобати руқия хонҳо камтар насиҳат кардем, ки бисёре вақти худро бо ҷин гап задан нагузаронеду бештар қироат кунед, дуо кунед. Ино баъзе гуфтанд, ки шумо ба руқияхонҳо бахилӣ кардед, ё гуфтанд, ки кани шумо як руқия хонеду ҷинҳо барояд, гуфта. Алҳамдулилло, мо аз солҳои хеле боз мардум бисёр меоянд, дар ҳамин аз ҷойгоҳҳои хоба мо бедор мекарданд, ба воситаи падару модари мо меомаданд, ба воситаи ёру дӯсто. Ман намехостам, масалан, ё машғул ҳастем, лекин илтимос мекарданд. Ин як дарди ҷомеа буд. Мо хеле вақт ба мардум руқия хондем. Хулоса, ҳамин бародар занг зад, ки ман бисёр беморӣ дораму, домулло, як маро руқия хонед. Баъд гуфтам: «Хайр, намози аср биёед». Гуфт, ки ман намози аср чашмам намебинад, гуфт, намози пешин метавонам рафта. Ҳар душам набошад, рӯз аст, бубинед, ҳар душам рӯз аст. Дар пешин, дар намози асрам офтоб ҳаст, лекин гуфт, ки дар намози аср чашмам намебинад, дар пешин мебинад. Гуфтам: «Хайр, ин хел бошад, бошад, биёед». Дар намози пешин омаданд. Баъд, субҳаналлоҳ, он кас хеле калонсол буданд, 50 сола будам ба фикрам. Мегӯям, ман айёме ки 25 сола будам, вақте ки донишгоҳа хатм кардам, омадаму муаллим таъин шудам дар яке аз мактабҳои шаҳри Конибодом. Вақте ки аз мактаб баромадам, мегӯям, аз дохили як ҳавз як саги сиёҳ ба тарафам ҳуҷум кард, мегӯям, яъне ба тарафам ҳуҷум кард. Мақсад, вақте ки масофа наздик шуд, ҳамин саг мубаддал ба ду шапарак шуд, мегӯям, ба ду шапарак шуду ҳар душ омада ба ду чашмам даромад, якташ ба чашми ростам, якташ ба чашми чаппам. Ин одам одами коммунист аст, ба Аллоҳ таоло бовар надорад. Ман ина аз пеши худам нагӯзам, ягон одами фанат нагӯед, бо як одаме ки, яъне, коммунист аст, дар замони шӯравӣ мактаб хондаасту донишгоҳ тамом кардаасту муаллими мактаби замони шӯравӣ буд. Ин воқеаам дар замони шӯравӣ шудааст. Намоз намехонаду пеши шумо руқияхонӣ омад? Аллакай он вақтҳо намоз мехонд, чунки дар назди дигар руқияхонҳо рафтагӣ аст, дигар домлоҳо тавсия додагӣ ҳастанд, ки шумо бояд намоз хонед. Намоз мехонад, лекин он вақте ки ҷин даромад, яъне ки, яъне бубинед, ҳамин одам атеист, ҳамин одам коммунист, вақте ки аз мактаб мебарояд, саг аз дохили ҳавз, саги сиёҳ мебарад, ба тарафаш ҳуҷум мекунад. Ин нақли худи ҳамон одам аст. Саршавии беморӣ, баъд он саг мубаддал ба ду шапарак мешуду парида омада ба чашмаш медарояд. Аз ҳамон рӯз эътиборан чашмаш дард дорад. Ин одам тақрибан 25 сол фақат ба табиби чашм муроҷиат кардагӣ аст. Бубинед, ин худаш, масалан, ҳодисаро дида истодааст, ки масъала масъалаи, яъне, ҳо, агар, масалан, як усто бошад, дар ҳолати буридани як оҳан ё дар ҳолати буридани як санг, як пора аз оҳан, як пора аз санг агар парида ба чашмаш даромада бошад, майли, мегуфтем, ба табиби чашм муроҷиат кунад. Бо мегӯяд, ки ин парранда, ҳамин шапарак, намози аср шавад, қанотҳоша мекушод, мегӯяд, ман аз ҳамун паси қанотҳош мебинам, мегӯяд, яъне хира мебинам. Аммо дар рӯз шавад, ҳамун қанотҳоша мекушод, мегӯяд, ман Шапараке ки дар чашм буд, домулло, ӯ аз чашм берун шуд? Ӯ тавонистед бо хондани руқия берун кунед? Не, баъзе, масалан, Ина бинед, ки баъзе уламое, ки машғул бо ҷин буданд, яъне бисёр дар соҳаи ҷин илми зиёд доштанд. Ҳоле баъзе мегӯянд, ки мо бояд кайҳон равем, илми кайҳон омӯзем, мардум ба кайҳон баромаданд, шумо ҳолиам истинҷою ҷин нагабо. Ҷин дар хонатон зиндагӣ мекунад, дар ҳоҷатхонаҳои ҳаматон ҷин ҳаст. Ҷин омада таоматонро медуздад, мехӯрад, баракаи таоматонро мебардорад, ба шумо халал мерасонад. Ҳамин хамёзаҳо, ҳамин мушкилиҳо, васвасаҳое, ки мехоҳед намоз хонед, лекин мегӯяд, ки камтар ҳоли телефон бозӣ кун, интернет бозӣ кун, мегуфтаги чиз дар дохилатон ҳаст. Барои чӣ дар бораи вай илм намеомӯзед? Кайҳона чо мекунед шумо? Аввал илми худатонро омӯзед, фарзҳои худатона, баъд майли ба кайҳон равед. Охир, хулоса, яъне ин олимҳо зикр карданд, ки ҷин вақте ки ба бадани инсон медарояд, агар дар аввалин рӯз агар қироат кунед, ба як осонӣ мебарояд. Бале, бо баъзе инсонҳои руқия хондем, ки кофир буданд. Кофир буданд ба маъное, ки ман мусулмон мегуну масҷида ҳақорат мекунанд, Қуръон ҳақорат мекунанд, ҷаннату дӯзах нест мегӯянд, лекин ман мусулмон мегӯям, яъне кофир. Мусулмон гуфта, оно тоҷика мефаҳманд, фаҳмиде? Яъне ки ҳамин хел одамо буданд, оварда шуданд. Субҳаналлоҳ, шабона аз болои як канал мегузарад, ки як одаме мебинад, монанди сафедор қадаш. О, гапи нақли худаш аст, нақли ман не, нақли як одаме, ки Қуръона ҳақорат мекунад, ҷанната ҳақорат мекунад, дӯзаха ҳақорат мекунад, шариата ҳақорат мекунад, муллоя бад мебинад. Нақли ман не, нақли худаш. Шабона ҳамроҳи сагаш буд, ҳамроҳи сагаш мегузарад, як одаме мебинад, қадаш монанди сафедор, метарсад ва сагашам тарсида, як овози нолиш, гӯё ки касе сагаша задааст, ба зери пош ҳамин паноҳ меҷояд. Худашам саҳар хесааст, лабош сафед шудааст. Ё баъзеҳо вақте ки метарсанд, қошош як тараф мебаровад, чашмош як тараф мебаровад, лабош як тарафи дига кашол мешавад. Чизи дурӯғ нест ку. Ҳамин одамро оварданд, аниқтараш мана бурданд, чунки вай хонаҳоша ҳама ҷое зада шикастааст, ҳеҷ каса қабул надорад. Рафтем дар якум, чунки дини шаб даромадагӣ аст ҷин. Ҳамин ки бо баробари чанд дақиқа хондан, ҷиннаш баромад, гап зад. Аввал падару модараш, шиносҳош ҳайрон шуданд, ки ин чӣ хел фарзанди мо дигар хел гапҳое гуфта истодааст, номаша дигар мегӯяд. Хулоса, баромад. Вақте ки ҷин 25 сол дар дохили як одам калом мешавад, ин олим гуфта буд, ки барои ман ин гуфт, монанди як, масалан, як ресмона дар як ниҳол мебандем, дар як дарахти хурд. Дарахт 10 сол, 15 сол вақте ки калом мешавад, ҳамун ресмон ё арғамчине, ки баста будем, дар дохили дарахт боқӣ монд. Оё мо метавонем ҳамин рӯз ҳамуна бурорем? Ҳамин наметавонем, магар дарахта вайрон кунем. Яъне дар ин ҳолатҳо вазнин мешавад. Ягона роҳаш ба қатл расонидани ҷин. Ҷинна бароварда намешавад, ҷинна кушта мешавад фақат. Ҷин агар аҷалаш ки расид ва ба қироати шумо агар ҳалок шуд, бале, ҳамин бисёр одамҳо ҷинна мекушанд, месӯзонанд. Ва дар ин бора Шайхулислом ҳам гап заданд, ки ҷинҳоя беҳуда, масалан, сӯзондан, беҳуда куштан, зулм накунед, он гуфтанд. Агар ба ҷин зулм накунед, ҷин кофир аст ё золим аст, лекин ба ҳар ҳол мо вазифадор ҳастем, ки ба кофирам зулм накунем. Адолат ин аст, ки масалан насиҳат, ваъз, панду насиҳат, қироати Қуръон, мегӯяд, ки буро, ман ба ту муҳлат метиҳам, ки аз бадани ин буро. Мақсад, агар набаромадӣ ё зарар ки расонидӣ, баъд ман туро месӯзонам, масалан, мекушам. Ин ваъдаҳоро баъд диҳад, яку якбора ба қатл нарасонад, мегӯ. Хулоса, ин аст, ки одам вақте ки дар намоз хамёза мекашиду, дар ғайри намоз не, дар қироати Қуръон хамёза мекашиду, дар ғайри Намоз, дар ғайри қироати Қуръон не. Амри маъруф мешунавад, хамёзаш мебиёд, хобаш мебиёд. Мусиқӣ гӯш мекунад, хамёза надорад. Ин аз шайтон аст. Аслан хамёза аз шайтон аст. Бинобар ин Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳар чӣ қадр метавонед, даҳони худро маҳкам кунед, хоҳ бо даст бошад, хоҳ бо, яъне ки, лабу дандон. Даво дорад ана ҳамин? Албатта, ҳар як дард даво дорад. Ина гуфтем, чӣ гуна ана ҳамин дардро аз худ дур мекунад? Яке аз табобатҳои ом дар ин бора дуо ҳаст. Вақте ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гирифтори сеҳр шуданд, дуо карданд, сипас дуо кардан, сипас дуо кардан, сипас дуо кард. Як калимаро такроран дуо кардан мегиред. Як маротиба як дилу нодилон, ба қавли мардуми мо, якду даҳан дуо намекунед, ба сидқи дил илҳоҳ мекунед. Яке аз одоби дуо илҳоҳ, яъне такрор ба такрор аз Аллоҳ таоло пурсидан мегиред, малол намеёбед аз дуо. Ҳатто фоидаи дуо ва савоби ин дуое ки мекунед, аз он зараре ки аз ҳамон ҷин дидед бузургтар мешавад, ҳам дар дунё, ҳам дар охират, чунки дуо худаш тавҳид аст. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ҳазрати Юнус дар вазнинтарин ҳолат ба ҳамин дуо муроҷиат карданд, ки тавҳид аст. Яке аз, яъне ки, табобатҳои ом ба бисёр дардҳо ҳаст. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ғайри ту дигар маъбуди барҳақ нест, дигар илоҳи ҳақиқӣ нест. Ман аз ҷумлаи шахсиятҳои золим шудам. Эътироф ба гуноҳ, яъне ман гуноҳ кардам, ки имрӯз ба ин ҳолат расидам. لا إله إلا أنت سبحانك. Ту пок ҳастӣ, ту айб надорӣ, ту камбудӣ надорӣ, дини ту камбудӣ надорад. Агар ягон бандаи мусулмон гуноҳ кунад, ягон бандаи мусалмон хато кунад, айби дини ту нест. لا إله إلا أنت سبحانك. Ту пок ҳастӣ аз тамоми сифатҳои бад, сифатҳои паст, сифатҳои камбудӣ, ту пок ҳастӣ. إني كنت من الظالمين. Ман аз ҷумлаи золимҳо шудам. ما دعا بها مكروب قط في شيء إلا استجيب له. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки шахси макруб, шахсе ки ба машаққат гирифтор шудааст, ба бало гирифтор шудааст, агар дуои ҳазрати Юнуса кунад, наҷот мебарад, чунки Аллоҳ таоло ваъда дод: فنجيناه من الغم. Мо Юнуса наҷот додем. وكذلك ننجي المؤمنين. Ҳамин гуна муъминҳоро ҳам наҷот медиҳем. Ин балое ки ба сари Юнус фуромада буд, бузургтар аз ин бало, ба ҳамин дуо наҷот ёфтанд. Лекин бо дигар шартҳоям дорад, чунки пештарам зикри Аллоҳ таоло мекарданд. Ҳазрати Юнус пеш аз мусибатам бисёр зикркунанда буданд. Вақте ки мусибат ба сарашон омад, вақте ки як ҷумла гуфтанд, Аллоҳ таоло иҷобат кард. Яке аз сабаби ин ки шумо илоҷҳо ва дуоҳо ба шумо тез фоида диҳад, табобаташ тез натиҷа диҳад, пештар солеҳ будани шумо. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا. Аллоҳ таоло дар сураи Саҷда мегӯяд, ки он одаме ки пештар солеҳ буд, магар баробари он шахсе ки пештар фосиқ буд? Албатта, баробар нестанд. Яъне ки ин дигар паҳлӯҳои зиёд дорад.